نه Просто مثلا millet arasıga. دختر گویم تاجیک Musulmon خودمو. داماتی توشتگی دیگر ملت Ha. مسلمان نه Ha Müslüman ne ya? خیلی به خیلی ممکن Da. نه ها Ha menimce mümkün من değil. فهمیدگیم Ha çok bo'yicha tutan bakın mono fikrim bu öyle men qonun qo'ydoshi mard odam rishat kunadi agar çok tutan in chiza xudost diniy taraf chxel ba in chiz ba baho dodagi shuni sababaski farzand bada هم تو çok tutan paga zoyda mushtagi xudo xat farzand jo musulmon mushtagi shart. ماهانه من o'zbekiston omdagi tojiko yoki inja bu omada digar millat toqati to'shuysen دختر doysen yoki kelin gifsen masalan misol bo'lgan Da. pokistoniy ba to'shuysen braziliyis meksikanits дальше hamxi Internatsionalniy to'y. internatsionalniy ali shtas hamxi to'y bu shimo yakim savolam участить кайгими инхи to'y чуту гузаштаги Hamon Instagramda vaqtda to'yamon juda знаменитый va ishda raftut tojikistonlik doktor chaki India. ha Hindiston بود kelin domod indiya pokistonni indiya ne prям India indiya ha اون راجش مومبانی پسرش گمده ha ha نه هم هندستان بود سونی بود چی قزاقستان که ازبکستان خیلی میشه تاجیکستان که ne ازبکستان kha central یگلاشتگی aziya ها mo ها kulturimo почти яко اوکراین کوکی بچه من اوکراین ha ملتش بگی دختر اوکی من اکو من خودم اونجاست که گم ha سیم ده ha پای سامان از پامون یکت تویبه من رفتگی فلوریدا باشدود عدشی نکنم اگر یا همین لاتین امریکا که جو بود عدشی نکنم اگر ha دختر gelin ha اون طرف بودم атмосфера чуту мешуд вай тоеба духел миллат духел культура музыканто может духел меомадагиса бенд мегӯям ки ино ها نه من участкагум ба ҳамин артисои худамон будонамеш мон ха мешунохтаги мон дидаги артисо чӣ хел мешуд той гапа тойришагим агар опять-таки агун чизалинка организована шудагида вай той чӣ хеле организатгаги той фаҳмидам агар ки якта тарафам дута тарафам той ба мисол қизиқишашон бошад гуфти шумо музыкантоӣ ва ё якта гӯем мегӯяд урусӣ мехондаги мисол ба сони дуяшам худаша вайшам ҳамон ҳиндистони вай ки микс шудагӣ буд музыканто хай будан аз тоҷикистон и унҷа ба вай монсен индийский ашъоро рафсаз индийский костюмо таҷикский национальный костюмо микс шуд мисол дигар хел тӯёба дигарошба як хелошба когда мегӯям ки ва ё қизиқишон нест якта тарафа ё масалан ин ба тараф ё ин тараф чӣ унҷа ба шавад уже як хел система ки мурад ҳами тоҷикистони мисл тоҷикистони мурад асан келин қизиқишаш нест тои ба ҳамон хешошо кутагӣ хетои вай ба шудагӣ буд якта урус ки вай кегешон ба одамимон ҳам як чорта урус ондагӣ будан як тарафи келин и мондагош ҳам чисти самарқандский шудагӣ буд келин салом шудагӣ буд кстати келин урус будан келин саломо ёд додан ҳамон таъзим пазмоши ёд додагӣ будан ин акун ин савол может қори акоба савол медодам дар корда ин чиза шумо хай минаетон бошад гӯед ки скип гӯед ин масалан хайма ин писаро дигар миллат духтароя мегиранд па мусулмонӣ ба хайбам духтаро мусулмон канд дар корда баъд аз тӯйми пеш аз тӯйми ин ман духтаро дигар миллат тӯшсен мусулмон духтар тӯшсен ин ҳамин чиз тӯғри мегӯям вай як ала бӯйдох бачаҳо гаштем ҳамун атишан намешуд меён инҷа америка акун на вкус и цвет товарищей нет бутун ромео ҷулиета акун скорее всего акун намедонед ку дилашома чӣ нашуд дини тарафно мана фикрам гуфти худотон мард одам агар мусулмон бошад мусулмон шавад шуд шундаги ман бо мана агар лапи манам ҳамту шундагӣ мард шудагиш мумкин лиги духтар вай ба тӯштагиш мумкин немегӯям дигар духтар духтар маслаша гаптараш ӯлака надем што духтар мусулмон вай дигар миллат ҳозир ё писарам мусулмон бинҷа ба не масалан духтар гӯем тоҷик домоти тӯштаги дигар миллат мусулмон не мусулмон не хайлан ба ин хел мумкин не манимча мумкин не ман фаҳмидагим чо гуфтам ба акун моно фикрам ба оила мен қонун қоидоша мард одам ришат кунад агар чо гуфтам ба ин чиза худост динӣ тараф чӣ хел ба ин чиз ба вай додагӣ баҳо додагӣ шуна сабаб аст ки фарзанд бада чо гуфтам пага зоида муштаги худо хат фарзанд ҷо мусулмон шудаги шарт мусулмоне ки тагеш шарт агун ман оила мекунам вақте ки
падараш мусулмон не аку айтса озмон угуллатса кани не диё онам бар не не шумо ха мана фикрам бошад чуқур агар наредам, ман ҳа. мегӯям ки торише ки мана фикрам лекин ман нейтральный нисба ман пазириш мекунам агар ҳақиқатан взаимнӣ бошанд ҳақиқатан ҳамон диёшон чашмишон расанд ки что бахтӣ мушун лутфи монед ҳамон диёшон ба бахт шаванд чем бекор чунки ваё уже ҳамин решение ба ондами уже дини тарафнама саволҷавобша скип кардида боз вай одамба настаивид ка ин кас мусулмон не гуфтан манимча нотори чо гуфтан ба не хай лекин нотори чиз ҳа. нотори гуфтан дакор ҳамтун. лекин мана факт ест чунки динба ҳеҷ вақт дутарафа чиз нест динба якта тарафнама чиз дин ҳамтун. тоғри чиз фақат имона бахват ҳа. кунед агар ҳамун масалан фарзандатонам имонаша бахват Тобто. кунед агар ҳеҷ вақт маҷбур ка рӯмолча пӯш кутан Не. шарт не дилаша дилаша Тобто. имон дилаша бахват кунед агар ҳамун Худаш фарзандатонам биёд ҳамин чиз ба ҳамун чашм ки мӯрӯдда масалан не ман ин миллат гап наздагем не қатъӣ нашудагем дар кор ну аку Миллат. ис фикри худаш миллата биёд, кусем ман да, дин вай дин одам. ба ҳа. фаҳмидам да қатъӣ шудана агар ки тарбия ҳамин чиза уже тоғри омдагӣ бошад ин фикр ба намбиёд мана фикрам чистост ки агар ки уже урӯш ба проблемаш акун найдам проблема неми акун асар ҳамин фикр бош омадан ку фаҳмседми ҳамтун. уже ҳамин решение расматрид кайсен ку уже ваё ба хеста дини тарафша оила кун гуфтан просто хато да чо гуфтан ваё уже скип кан давай теме ҳа. фаҳмседми ҳамон мегӯям ки агар раст ки уже ино худашон скип кан ино ба ман оила мекунам худо ҳидоят натиҳад шумо наметонед да вай фикрашо ӯзгартир ҳамтун. но ман ҳеҷ вақт қорала намкунам чо гуфтам ман дини як вай неда дин қалб боштагеш дакор да тоғри тоғри дил худаш мусулмонӣ бем кутаги аз дила худо барби мефаҳмад дил ба чӣ будагиша дин вай қалба мисудаги чиз да ҳа ҳамин хай урӯш ис масъалаи бас кардем майлаш раҳмат гуфтагитон ба